Умрҳо рафта истодааст, аммо саҳифаҳои аъмол пур аз гуноҳ, олуда ва сиёҳӣ аз гуноҳ аст. Аз ин дунёи кушоду фарох боз ба сӯи хонаи тангу торики лаҳад рафта истодем. Як бор ҳушёр шавед. Оё гумон мекунед, ки рӯзҳои гузаштаи умри шумо боз меояд? Оё бовар доред, ки баъд аз ин марг дигар зинда шудане нест? Оё яқин доред, ки ин ҳаёт ҳамешагисту шумо рафтан надоред? Не, не, қасам ба Худо, ки рӯзи марг шуморо аз инҷо мебарад. Қасам ба Худо, ки рӯзи марг шуморо аз ҳамсарои зеботон ҷудо мекунад, аз фарзандои